Ба номи Худованди бахшандаи меҳрубон. Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ, ҳамватанони арҷманд. Сараввал якояки шуморо ба муносибати моҳи шарифи Рамазон табрик ва муборакбод мегӯям ва аз Худованди мутаол барои ҳамаи шумо комёбию сарбаландӣ хоҳонам. Дар ин фурсате ки дар хидмати шумо бинандагон қарор дорем, қарор аст бо яке аз аъзои Раёсати Олии Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, бародар Азимҷон Ваҳобов, суҳбате дошта бошем дар робита ба фишорҳо болои Ҳизби Наҳзат ва хуб бастан ва мамнӯъ қарор додани Ҳизби Наҳзат, ки ин тасмим аз ҷониби ҳукумат яке якбора гирифта шуда буд ва ё ин ки аз солҳо қабл ин раванд шурӯъ шуд ва дар ниҳоят ба бастани ҳизб ва мамнӯъ қарор додани ин ҳизби сиёсӣ дар дохили Тоҷикистон омада расид. Хуб, бародари гиромӣ, суоли аввале ки дар ин робита мехоҳам аз шумо бипурсам, ин аст: ба назари шумо тасмими бастани Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон тавассути ҳукумат кай гирифта шуд? Оё ин тасмим яке якбора буд ва ё ин ки қаблан заминаҳое барои бастани ҳизб аз ҷониби ҳукумат гирифта шуда буд? Ба номи Худованди бахшандаи меҳрубон. Банда ҳам дар навбати худ фарорасии моҳи мубораки Рамазонро барои ҳамаи мусалмонони ҷаҳон, бахусус мардуми мазлуми Тоҷикистон, муборакбод мегӯям ва аз Худованди таоло мехоҳам, ки ин моҳи муборакро барои ҳамаи мардум бо хубию хушӣ сипарӣ кунанд ва аз ин мушкилоте ки дар кишвари азизи мо ҳаст, мардум ба хубӣ халосӣ ва наҷот ёбанд. Ман суханро зиёд намекунам ва меравам ба сари асли матлаб. Умуман, чӣ хеле ки шумо гуфтед, умуман дар саволи шумо ҳамин хел садо дод, ки оё Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон аз тарафи ҳукумат яку якбора баста шуд ё ин ки қаблан заминае вуҷуд дошт ва умуман фишорҳо болои Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон кай оғоз шуданд. Банда ба унвони узви Раёсати Олии Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон бар ин назар ҳастам, ки дар як ҷаласа ва дар чанд дақиқа ҳатто ё ки дар чанд соат умуман болои ин масъала суҳбат кардан хеле, яъне, мушкил аст ва намерасад вақт. Бинобар ин банда дар хидмат ҳастам, ки дар якчанд ҷаласаи пайдарпай ва силсила ин мавзӯъро бо ҳам суҳбат кунем ва банда назари шахсии худамро ба унвони узви Раёсати Олии Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар ин бора иброз дорам. Чӣ хеле ки шумо гуфтед, умуман бастани Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон яку якбора воқеан оғоз нашуда буд. Яъне, чуноне ки мо шумо иттилоъ дорем, Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар соли 2015, 29 сентябр умуман аз тарафи додгоҳ баста шуд, яъне мамнӯъулфаъолият дар дохили кишвар шуд. Аммо агар ба ин масъала аз нигоҳи хуб заминавӣ нигаҳ кунем, ки умуман дар ҳамин тасмим дар ҳамин моҳи сентябр ё умуман дар соли 2015 гирифта шуда буд, вақте ин масъаларо баррасӣ мекунем, воқеан фишорҳо ва ба фикри ман фишорҳо умуман ҳама аз болои фишорҳое ки рӯи Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ва аъзои ҳизб дар умум вуҷуд дошт, ҳама иттилоъ доранд, ки инҳо танҳо дар соли 2015 набуд ва соли 2015 оғоз нашуда буд, балки тақрибан ҳеҷ вақт аз вақте ки Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон умуман фаъолияти худро оғоз кард, ба таври алоҳида аъзои Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ва дар маҷмӯъ агар бигирем, чун онҳо аъзои ҳизб буданд, фишорҳо рӯи ҳизб вуҷуд дошт. Аммо ин фишорҳо вобаста ба замон, яъне сол ба сол фишорҳо ранги дигар гирифт, фишорҳо бештар шуд. Ва қаблан агар мо мебинем, ки фишорҳо рӯи афроди алоҳида, рӯи шахсиятҳо, рӯи аъзои ҳизб буд, оҳиста оҳиста дар маҷмӯъ рӯи ҳизб, яъне як тариқи барномавӣ вақтҳои охир сурат гирифт. Ман дар ин ҷо ба ин назар ҳастам, ки ин баррасии ин масъаларо аз соли 2010 шурӯъ кунем, чаро ки Умуман баъд аз соли 2010 агар ба хуб дигар ин масъалаҳо тақрибан ба таърих яъне мубаддал шуда истоданд. Яъне мо феълан дар соли 2018 қарор додем ва соли 2010 тақрибан ҳудуди 8-9 сол мешавад аз он соли 2010 то имрӯз. Ва чӣ хеле ки ҳамаи мо шумо медонем, дар соли 2010 як ҳодисаи муҳим рух дод ва он интихоботи парлумонӣ буд, ки ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон бо тамоми қувваву нерӯи худ дар ин интихобот ширкат кард. Ва мо медонем, ки маъмулан фазои сиёсӣ дар Тоҷикистон дар яъне остонаи интихобот ва чорабиниҳои сиёсӣ гарм мешавад. Ва ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон бо вуҷуде ки нисбати дигар ҳизбҳо, ҳатто ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон аз нигоҳи ҳизбӣ агар бигирем фаъолтар буд ҳамеша, яъне ҳизб як ҳизби пӯё ва дар ҳоли пешрафт буд, дар ҳоли яъне гузарондани тамоми маросимҳои сиёсӣ, фарҳангӣ, дар хидмати мардум ҳам дар хидмати ҷомеа буд. Ва ҳамчунин аъзоҳои ҳизб масалан ба таври моҳона афзоиш меёфт. Мо ҷаласаҳои яъне ҳамеша сайёр доштем, ҷаласаҳои шӯъбаҳои ибтидоӣ буд, ҷаласаҳои бахшҳои ноҳиявию шаҳрӣ буд, ҳамчунин ҷаласаҳои шӯъбаҳои вилоятӣ ва дар маҷмӯъ дар охири ҳар моҳ ҷаласаи яъне марказӣ доир мешуд ва дар ҳар сол ҳам мо ҷаласаи фаъолон доштем. Яъне агар бигирем, ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон як ҳизби пӯё ва дар ҳоли ҷӯшу хуруш буд. Чуноне ки гуфтам, хуб, бинобар ин дар соли 2010 вақте ки агар мо биёем баррасӣ кунем, вақте ки интихобот оғоз шуд, ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон бо як нерӯи воқеан хеле қавӣ ва як нерӯи муосир ва ҳамчунин яъне як дар як ҳолати тағйири нисбат ба интихоботҳо ва чорабиниҳои сиёсии гузашта вориди интихобот шуд ва якчанд фарқияти мушаххас дошт ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон. Яъне фаъолият, умуман ширкат карданаш дар ин интихоботи соли 2010, якум ин ки ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, чуноне ки гуфтам, бо як диди муосир ва бо як мушаххасаи масалан асосие ки дошт, бо ранги худ, ки чӣ хеле ки мо яъне иттилоъ дорем, ин интихоби ранг, яъне ранги обӣ, ки мутамоил ба осмон, дар як ҷаласаи раёсати олии ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон интихоб шуда буд. Ин яке аз тафовутҳои ширкати ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар ин интихобот буд. Дуюм ин ки шиори хоси худро дошт ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ва ҳамон шиори маъруфи «Эмон ба Худо, садоқат ба ватан, хидмат ба мардум» дар ҳамин интихобот яъне рӯи кор омад. Ва ҳамчунин ҷавонҳое ки мусаллаҳ бо як омӯзиши таблиғотии муосир буданд, онҳо ҳам ба кор, яъне дар ҳамин ҷараёни таблиғотии ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар соли 2010 ширкат карданд. Хулоса, як нерӯи қавие ба саҳна овард ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, ки ҳатто касоне ки ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистонро то ин интихобот аз нигоҳи дигар ҳизбҳо, гӯё ки ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон мисли дигар ҳизбҳо як ҳизби мунфаил аст ва фаъол нест, нигоҳ мекарданд, назаршон нисбати ҳизб тағйир кард. Ва ҳамчунин ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон аз як ҳизби, гӯем ки фақат ба корҳои ҳизбиву аъзоҳои ҳизб машғул буд, аз ин хориҷ шуд ва ба як ҳизби миллӣ табдил шуд, ки тақрибан тамоми мардуми Тоҷикистон бо он барнома, яке аз барномаҳои дигаре ки баъдан ҳатто ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон ҳам аз ин барномаи ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон истифода кард, ҳамон таблиғи хона ба хона буд, ки мо тавонистем дар ин интихобот ба тамоми хонаҳои мардум паёми худро расонем. Банда ҳам дар ин интихобот мисли дигар бародароне ки худро ба унвони номзад ба парлумон, маҷлисҳои вакилони халқи вилоят ва ҳамчунин маҷлисҳои вакилони халқи шаҳру ноҳияҳо пешниҳод карда буданд, банда дар вилояти Хатлон ба унвони ба маҷлиси вакилони халқи вилоят яъне пешбарӣ шуда будам ва дар ҷараёни интихобот будам ва ҳамчунин дар мо ба унвони шахси боэътимодӣ яке аз бародарони азизи мо ва шумо, ки имрӯз дар зиндон қарор дорад, бародар Қиёмиддин Аваз, дар шаҳри Қурғонтеппа номзадии худро пешниҳод карда буданд. Банда ба унвони шахси боэътимоди он кас будам. Мо дар ин интихобот, хеле ки гуфтам, бо тамоми нерӯи худ ширкат кардем ва хеле ки шумо медонед, натиҷаи ин интихобот, бо вуҷуди ин ки Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон бо тамоми нерӯ ширкат кард ва натиҷаи интихобот, натиҷаи расмие ки аз ҷониби ҳукумат пешниҳод шуд, тақрибан 8.2% буд. Ва хуб, мо агар имрӯз ба баъзе санадҳои дигаре ҳам ки вуҷуд дорад агар нигоҳ кунем, дар маҷмӯъ Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон бо вуҷуде ки барандаи интихобот, яъне аз назари радабандӣ дар дараҷаи дуюм қарор гирифта баъд аз Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон, вале худи умуман Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ин натиҷагирие ки охирон аз тарафи Комиссияи Марказии интихобот ва раъйпурсӣ эълом шуд, инро қабул накард. Ба хотири чӣ? Ба хотири ин ки мо дар ин интихобот аввал ин ки қонуншиканиҳои хеле зиёд мушоҳида кардем ва санаду мадракҳои он вуҷуд дорад, ва дуюм ин ки Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон тамоми ин шикоятҳои худро ба додгоҳ вақте ки пешниҳод кард, додгоҳ ин шикоятҳои Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистонро бар назар нагирифт. Ва масъалаи дигар ин буд ки вақте ки мо протоколҳои, яъне ҳамун баъзе участкаҳои интихоботиро ҳатто ҳамчун санад нишон додем ба додгоҳҳо, ба дигар, яъне масъулоне ки бояд зирабт буданд ва бояд ин масъаларо пайгирӣ мекарданд, умуман накарданд. Ва бинобар ин Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар асоси он протоколҳое ки худаш ба даст оварда буд, дар маҷмӯъ назари Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ва тамоми аъзоҳои участкае ки мо доштем, нозирҳо, дар як ҷамъбасте ки карда будем, нишон дода буд ки тақрибан бештар аз 63% Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон рай оварда буд. Ва ҳатто баъзе раисони ки дар участкаҳо раиси участка буданд, онҳо Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистонро ба хотири ин табрик, яъне ба хотири ин пирӯзӣ муборакбод гуфта буданд. Баъзе номзадҳои моро ҳатто табрик гуфтанд. Вале вақте ки натиҷа ба Комиссияи Марказӣ ва интихобот рафту аз он ҷо эълом карданд, воқеан Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар як ҳолати бисёр нигаронкунанда, яъне аз назари мо буд. Ба хотири чӣ? Ба хотири ин ки раъйи мо помол шуда буд, ҳуқуқи интихобкунандаҳое ки ба Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон рай дода буданд, ҳуқуқи онҳо поймол шуда буд. Дар маҷмӯъ рае ки ба Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон доданд мардум, райдиҳандаҳо, ин дуздида шуда буд. Ба ҳамин хотир, чуноне ки дар санадҳо мавҷуд аст, Ҳизби Наҳзат дар чандин ҷаласаи пайдарпай хуб бо раҳбарӣ, яъне раҳбарияти ҳизб, эътирози худро баён карданд. Ва агар касоне ки мехоҳанд дар бораи ин тақаллубкориҳо, умуман дар бораи фазои интихоботии он давр иттилоъ пайдо кунанд, як гузориши муфассале аз ҷониби Созмони амният ва ҳамкории ОБСЕ вуҷуд дорад ки, яъне касое ки мехоҳанд дар ин маврид бештар таҳқиқ кунанд ё ки иттилоъ дошта бошанд, метавонанд ки ба ин гузориш муроҷиат кунанд, ки дар соли 2010 як гузориши муфассал тақрибан ҳудуди 45-50 саҳифа аз додааст ва гузориш додааст ва банда онро ба таври комил тақрибан, яъне мутолиа кардам, ки дар он ҷо мушаххасан зикр шудааст ки интихоботи соли 2010 чӣ гуна гузашт. Ва Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон танҳо ҳизбе буд ки, албатта ҳизбҳои дигар ҳам шикоят карда буданд, танҳо ҳизбе буд ки нисбати Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон ҳатто нозирони байналмилалӣ, аз ҷумла нозирони Созмони амният ва ҳамкории Аврупо, эътироф карданд ки вақте ки ба участкаҳо муроҷиат карданд, аксари нозирҳое ки дар он ҷо ҳузур доштанд, нозирҳои Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон буданд. Ва ҳатто як оморам додагӣ ҳастанд ки ҳузури нозирҳои Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар участкаҳо 68% будааст, дар ҳоле ки худи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон бо вуҷуди ин қадар ки тамоми нерӯи, ҳамаи нерӯи, гӯем ки қудрат дар дасти онҳо ҳаст, ҳудуди 57% нозирон онҳо, яъне ҳузур доштанд дар участкаҳо. Бинобар ин мо, яъне бо ин нерӯ вақте ки ширкат кардем ва натиҷаи интихобот тақаллуб шуд, дуздида шуд, воқеан ҷои нигаронкунанда буд. Аммо аз ҳама масъалаи асосӣ ва нигаронкунандаи дигар ин буд, ки яке аз ҳодисаҳое ки рух дод, яке аз аъзоҳои фаъоли Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон аз ҷамоати Оқказаи ноҳияи Вахш, ки дар расонаҳо ҳам он вақт расонаӣ шуда буд, ҷаноби Муҳаммадрӯзӣ Бурҳонов, агар ёдатон бошад, он аз тарафи додгоҳи ноҳияи Вахш ба 1 сол зиндон, яъне маҳкум шуд. Ба хотири чӣ? Ба хотири ин ки дар ҳамон участкае ки он кас аъзои участка буд, воқеан барои ба даст овардани ҳизби Наҳзат, раъи Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон талош кард ва дар ҳамон участкае ки он кас ҳамчун аъзои участка буданд, аз тарафи Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон номзади ҳизб ба Маҷлиси вакилони халқи ноҳияи Вахш пирӯзӣ ба даст оварда буд. Ва ҷолибтар ин ки рақиби ин кас, ки он номзади мо Муҳаммад Тауров ном дошт, муовини раиси ноҳияи Вахш, рақиби ин кас буданд. Бо вуҷуде ки онҳо талоши зиёд карданд, тақаллуб карданд, вале намояндаи Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар он вақт пирӯз шуд ва бо як додгоҳи чӣ хеле ки машҳур шуда буд он вақт, ки говсуд мегуфтанд, ҳатто як мақолаам дар он вақт баромада буд, говсуд, дар робита ба ҳамин қазия, бо як додгоҳи ноодилона ҷаноби Муҳаммадрӯзӣ Бурҳоновро ба 1 сол зиндон, яъне туҳмат карданд ва маҳкум ба зиндон карданд. Ва ин фармон бо кадом ҷурм? Ҷурмуш хуб дар даъвое ки худи, яъне айбдоркунандаи давлатӣ пешниҳод карда буд, гӯё ки Муҳаммадрӯзӣ Бурҳонов аз ба ҷои хонаводааш гӯё ки варақаҳои масалан овоздиҳиро пур карда бошад, дар ҳоле ки ин як чизи аввалан ин худи масалан ҳамун раиси участкаи унҷа тибқи иттилоое ки мақсад мо доштем эътироф кардагӣ ҳаст, ки худ бо иҷозаи худи ӯ, чун он кас хонаводааш бемор буданд ва дар асоси ариза ва яъне ҳатто раъи худи хонаводаи худро гирифтааст. Баъд аз он яъне ин иқдом сурат гирифтааст ва мо масалан медонем, ки дар Тоҷикистон пур кардани варақаҳои, яъне раъйдиҳӣ аз ҷониби хеш, масалан як нафар аз ҷои хешу табор як чизи маъмулӣ шудагӣ аст. Ва аҷибиш ин аст, ки дар тамоми участкаҳо ин кор сурат мегирад ва танҳо дар таърихи Тоҷикистон мо шоҳид ҳастем, ки як нафарро ва он ҳам аъзои Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистонро ба хотири чӣ? Ба хотири пур кардани гӯё варақаҳои раъйдиҳӣ ба ҷои хеш табораш 1 сол мебаранду ҳабс мекунанд. Вале масъала ин набуд. Масъала дигар хел, тавре ки мо яъне иттилоъ дорем, раиси вилояти Хатлон, ки он вақт Ғайбулло Афзалов буданд, вақте ки дар ҷаласаи вилоятӣ он хонум муовини раиси ноҳияи Вахшро аз ҷо баланд мекунад, ки чаро шумо дар интихобот бохтед, он кас мегӯяд, ки ман дар мотами падарам будам, ки падарам аз дунё гузашта буд, дар интихобот тақаллуб сурат гирифтааст ва ман бохтам. Раиси вилоят мегӯяд, ки барои чӣ шумо дар яъне ба суд надодед? Хулоса ба ӯ кас фармон медиҳад, ки меравӣ ва дар суд медиҳӣ. Раиси вилоят ин корро мекунад ва баъди 20 рӯз, ки масалан тибқи қонун баъд аз гузаштани 10 рӯз, яъне фард ҳақ дорад, ки шикоят кунад, ҳатто баъд аз гузаштани 20 рӯз додгоҳ, яъне Муҳаммадрӯзӣ Бурҳоновро рафт аз хонаш дастгир кард ва шикояти он, яъне муовини раиси ноҳияи Вахшро дар асоси шикояти он хулоса ин аъзои ҳизби моро зиндонӣ карданд. Ва ман ба унвони яке аз масъулони ҳизб дар тамоми баррасии парвандаи он кас дар ҷараёни муҳокимаи додгоҳӣ ширкат доштам ва чӣ хеле ки дар санадҳо ҳам ҳаст, тамоми он шоҳидҳое ки онҳо сохта буданд, шоҳидҳои сохтаи онҳо он эътирофе ки гӯё дар додсинонӣ қаблан карда буданд, онро дар вақти ҷараёни додгоҳ рад карданд ва гуфтанд, ки ин шахс бегуноҳ аст. Ҳатто як нафараш, ки ҳамкори ин гӯё ки Муҳаммадрӯзӣ Искандаров буд, Муҳаммад, маъзарат мехоҳам, Муҳаммадрӯзӣ Бурҳонов буд, тақозо кард, ки бегуноҳ аст, хоҳиш мекунам аз суд он касро озод кунед, дар ҳоле ки он гӯё ки шокӣ буд худаш. Бинобар ин ин як фазое буд, ки чӣ хеле ки гуфтам, фазои соли 2010 дар интихоботи он замон ва ин ки Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар ин интихобот ширкат карда буд, як фазои аҷиб буд. Ин фазое буд, ки дар соли 2010 вуҷуд дошт. Аммо тарафи дигари масъала, ба хотири чӣ ин таърихро ман ёдоварӣ кардам, воқеан аз тарафи дигар вақте ки Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон бо як нерӯи нав, бо як барномаи муосир ширкат кард ва худро ба унвони як ҳизби миллӣ ва умумиҷумҳуриявӣ муаррифӣ кард ва раъи зиёде ҳам овард, дар ин ҷо ҳукумат ва дар маҷмӯъ мақомоти Тоҷикистон мутаассифона дар як ҳолати шок қарор гирифтанд ва аз ҳамин замон буд, ки оҳиста оҳиста фишорҳое, ки бар алайҳи Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар оянда сурат гирифт, аз ҳамин, яъне тақрибан соли 2010 ба таври систематик ва барномавӣ шурӯъ шуд. Ва хеле ки гуфтам, яке аз аъзоҳои ҳизби мо ба як соли зиндон маҳкум шуд. Ҳатто мо дар соли 2015, хеле ки гуфтам, ин як собиқаи тӯлонӣ дорад, мо як чунин зиндонкуниро ҳатто дар соли 2015 ҳам дорем, ки Файзов Сайфиддин аз ноҳияи Бохтар, яке аз аъзоҳои фаъоли мо, ҳам ба хотири ҳамин ширкат карданаш дар интихобот ва узви фаъоли мо будан дар интихобот ва чун нозири интихобот буд дар яке аз участкаҳои ноҳияи Бохтар дар интихоботи соли 2015, он кас ҳам аз ҷониби додгоҳ гӯё ки дар ҷараёни раъйдиҳӣ гӯё ки авбошӣ карда бошад, намедонам, бо туҳмате ки онҳо карданд, ба 4,5 сол зиндон маҳкум шуд ва он кас баъди 4,5 сол аз зиндон албатта озод шуданд. Вале иттиҳоме, ки алайҳи Сайфиддин Файзов дар он ҷо задан, аслан сиёсӣ буд, рабти ба интихобот дошт, вале онҳо гӯё ки дар яке аз масҷидҳо гӯё дағалкорӣ карда бошад, ин ҷиноятро ҳам ба ӯ печонданд. Ва ман, яъне манзурам ин ҳаст, ки аз ҳамин соли 2010 дигар фишорҳо рӯи Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон оҳиста оҳиста зиёд шуд. Ва мо вақте ки ба соли 2011 меоем, ки дар оянда дар ин бора суҳбат хоҳем кард, мебинем, ки дигар ин фишорҳо як барномарезӣ шуда ҳаст ва фишорҳо на танҳо ба аъзоҳои алоҳидаи ҳизб, балки бар кулли ҳизб равона шуданд. Ташаккури зиёд, бародари гиромӣ Азимҷон Ваҳобов. Воқеан хеле суҳбати ҷолиб буд, хеле чизҳое буд, ки хуб аз рӯи онҳо парда бардоштед. Бо хости Худо, иншоалло, дар барномаҳои оянда талош мешавад дар робита ба бархурди ҳукумат ва фишорҳо болои ҷонибдорон ва аъзои Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон баъд аз соли 2010 ва суолҳое, ки шояд дар зеҳни бисёриҳо пайдо шаванд ва то имрӯз хоб ҷавоби мушаххасе нагирифтанд, суҳбат хоҳем кард ва фикру назарҳои шуморо дар ин робита хоҳем гирифт. Ташаккур, Худо нигаҳбон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.